салому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, парвардигор ҳамеша хонаобод ва сарбаланд бошед. Чун ҳамеша бо шумо ҳастам, дӯсти шумо, бародари шумо бобоҷон. шукри парвардигор ки бо ёрии худованд ва дастгирии шумо дӯстони азиз хела ниёзмандон, бародару хоҳаро ки мақсад ба кӯмак ниёз доранд, ёрдамшо карда истодем. мақсад зуборонро маҳкам кардем. Як бародари мо мақсади рафт видео кард, ҳозир як бародари худмон, як бобои зулфиқор ки маъюб ҳастай, да авария мақсад дучор шудагӣ ҳастай, бояд дастирошна операсияш кунанд. аз мо хоҳиш кард ки мақсад видеое ки мепартоем дар аввалаш гап занем дар масъалаи ҳамин бобо ва рақамҳои телефонша мемонам. карташа ҳамон душанбе ҳастанд. рақамҳои телефони хачуан метавонӣ хачу ҳам суҳбат шӣ ва агар тунисте ба хотири худо ягон сум ёрдамаш кунӣ, агар натунисте да ҳаққаш дуогӯ боше. мақсад видеоро мемонам полни тамошо кунӣ. худованд хайри кардаги ҳар як кадими шуморо ба даргоҳаш қабул гардонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. салому алайкум бародарои азиз. ҳозир мо дар назди хонаи нафаре қарор дорем ки ба кӯмаки шумо бениҳоят сахт эҳтиёҷ дорад. ҳозир дар бораи зиндагиш, дар бораи анъанаи шарту шароити оилааш барои шумо маълумот медиҳем. бародарои азиз, чӣ хеле ки гуфтем, ҳозир ина дар ҳавли ҳамон нафаре ки ба кӯмаки мо шумо эҳтиёҷ дорад қарор дорем. ҳозир дар дохил медроем. қати нафаре ки ба кӯмаки мо шумо эҳтиёҷ дорад ҳамсуҳбат мешавем. худтон бинед то фаҳмед ки ҳамин кор чӣ қадар ҳақиқат дорад. салому алайкум. хайна бародаро, чӣ хеле ки гуфтем, мо ҳозир дар пеши ҳамин акаи зулфиқор қарор дорем. хоб ҳозир акам худш дар бораи ҳамин рух додани ҳамун садамае ки ба сари кас омада буд камакак маълумот метиҳад. акаи зулфиқор камакак ҳамин дар бораи ҳамин ҳодисае ки мисол ба сари шумо омад, кай истароқ камакак маълумот медодед то он бародарои мо медидан мефаҳмад. 20 август соли 2018 ҳодиса шудагӣ дар шаҳри душанбе операсиямо кардан. хай оҳандан шурӯъ будан ҳам қашиде муфид худошидем карда агашта наметавонем ҳамиха ай мисол дар тоҷикистон ҳамин дар тоҷикистон қамкар бод гандагӣ корги баъди як сол бо оилаам гузашта 27 августи 2019 24 соат тоқаи муқимат. оилам ҳам духтарча дорум 4-5 та, як бача дорум студент дар шаҳр мехунад. шуморо духтаротум духтарот. хоб хеле бародарои азиз, чӣ хеле ки мо гуфтем, видеоро сиёмка кардем, пешниҳоди шумо кардем. ин ҳамин акаи зулфиқор суроғаш деҳаи фатҳобод, ноҳияи тоҷикобод. рақами қарташ дар рақами телефони ҳамин нафар аст аз Коммерсбанки Тоҷикистон. ному насабаш соҳибназаров Зулфиқор Исломович. акам худш гап мезанад ки ҳамун рақаме ки мисол маблаға мепартове ва рақами телефонша ҳозир худш гап мезанад, метавоне ки ба ҳамин рақам кӯмаки хитоба расоне. рақами телефон 035 11 44 53. ном насаб чӣ хеле? соҳибназаров Зулфиқор Исломович. саломат боше бародаро. ин ҳамин ҳастад рақамҳои телефони акам ки дар Коммерсбанки Тоҷикистон қартак шудагиаст. метавоне ки ба ҳамин рақамҳо кӯмаки хитоб расонед. чӣ хеле ки шумо дидаистед, хоб ина дар инҷа якчанда асбобҳои худсохти ёрирасон аст ки барои ҳамин акам рост кардагианд. хоб ба воситаи ҳамиҳо якам худша кама тараф и тарафу тараф мисол ҳаракат мекунад. акам мегуфте ҳамин барои чи ин барои ёрдам кардан ба воситаи шумо мехезе дар инҷа хито ҷоҷо меная. ана чи барои камтар машқ кардан машқ кардан барои
برای خون داداش بیار با توصیه اختراع کنیم دنه چی تو کایلسکاتون چی خیلی میشنه که باسی ایتا Nasıl çıkmaz? O torumuza koy. خیلی برادرها چه خیلی که دیده همین کار در حقیقت همین خیلی همین کم احتیاج داره برای جراحی کردن در دولت‌های خارجی الکی همه حجتاش خب پیشنهاد کردگیان خب در تحت نظارت دکتر هستند و اگر بتونه ضرر هم باشه برای همین برادر کمک کنه تا شفا بیا برای تا سر فرزنداش بخیزه سلامت باشید